Салом алейкум, бародаро. Дар комментария нависад, ман айфон камера ки 11, 12, 7. Озаму айфонро, бачаҳо, камера мекунам. Лайка бизанем, бачаҳо. А бачаам, лайка бизанен. Охи, чо метарсен? Ухом, лайка бизанен, бачаҳо. Подписаться фуромӯш накунед, лайкҳоро, бачаҳо, бизанен. Бозори мо шаҳри Қурғонтепа, телефонбозори кӯчаи Баҳор ба бозори Фаровон, дукони 121. Ози телефонбозори кӯчаи Баҳор даем. Ина, бачаҳо, айфон нависад комментария. Ин айфонро зарбашон гап мезанем, бачаҳо. Лайкҳоро не ки биҷиқин. Айфон гуфта, ин айфонро гап мезанем. Ин айфон 11 ҳай, бачаҳо, 128 гашай, 5500 сомон. Не, айфон 12, не, айфон 12, бачаҳо, нархаш ахириш, бачаҳо, 8800 сомон. Айфон 12 Pro Max, ина 12 Pro. Не, айфон 11 ҳай, бачаҳо, нархаш 5500 сомон, 128 гай. Номерои мо 907 89 18 18. Бачаҳо, комментария бинависед, чӣ телефони маъқулай, дар комментария бинависед. Ҳамаи мадои телефонҳо ҳастай. Шумо телефонотона биёрем, болоштум тени хеле ҳам мешава. Биё, брат, чӣ кофти? Ҷисе дорем 400, 500 ма, биё. Ина, бачаҳо, S21 Plus дорем. Ина S21 Plus 7000 сомон, бачаҳо, зура ҳастай, зура S21 Plus. Ана мера меган, шумо телефон биёрем, болоштум тени хеле ҳам мешава. Алиш болоштум телефонотона мегирем, болоштум тен. Ина Redmi Note 11, бачаҳо, 2022, 2022 Redmi Note 11, 128 гай, 2600 сомон. Шумо телефон бутен, болои сум бутен, алиш мекунем метонтон. Любой модел телефонро биёрем, болои сум бутен. Чо када, ака? О, ина шумо телефони қимат биёрем, болои сум тен, хеле ҳам мешавад. Телефон биёрем, болои сум аралаш, ҳама модел ҳастем, бачаҳо. Лайка, бачаҳо, обязательно бизанед, ки подписаться фуромӯш накунен. Чӣ модел телефон дар кора, дар комментария бинависед. Иншоалло, канали оянда дар канал фурометен. Ай шумо дастгирӣ, ай мо пешравӣ, бачаҳо, лайка бизанед. Я дона, я дона самса биё. Ина, бача, братан, S9 Plus гуфта будам, бачаҳо, дар комментария. Ина S9 Plus нархш, бародаро, 2300 сомон. S9 Plus ана мера меган. Телефон биёрем, болои сумтен меша. 907 89 18 18. S9 Plus дорем, S10 дорем, S9 холиша дорем, S8 дорем. Ин iPhone 7 гуфта будам, бачаҳо, дар комментария. Ин iPhone 7 нархиш 1200 сомон. Ина A80, A80 гуфта будам дар комментария. A80 нархш, бачаҳо, ина камераш то мехӯрад, камераша мемонам. A80, ина камераш, нигоҳ, чӣ то мехӯрад, бачаҳо, нигоҳ, нигоҳ, опа, мебуре ина, нигоҳ кунед, опа, ина камераш буромад. Нархш, бачаҳо, 1900 сомон. A80 ана мира меган. Ина, бачаҳо, S9 майда гуфта буданд. S9 майда, S9 майда 2000 сомон, бо арзон меша. Шумо телефонотонро биёрем, болои шумтени хеле ҳам мешава. Бо ина А52 гуфта будам, бачаҳо. А52 3300 сомон, 128 га, оперативкаи 8. Ина телефон навай, коробка маю, документальный, бачаҳо. Шумо телефонотонро як бор дига мегӯм, биёрем, болои шумтен, телефонои нав дастрас кунед. Ина Redmi Note 10 Pro гуфта будам, бачаҳо. Redmi Note 10 Pro 128 га, оперативкаи 8, 3200 сомон, бо арзон мешава. Камакаки қарзам бетем, бачаҳо. Ина Redmi Note 10 Pro, шумо телефон биёрем, болои шумтени хеле ҳам мешава. Ина Redmi Note 11, ина Note 11 2022, 128 гаша, 2500 сомон. Бачаҳо, компютера дар 41 гуфта буданд, А41 1900 сомон. Ина болои сум телефон биёрем, болои сум хеле ҳам мешава. А6, А6 Plus, Redmi Note 7, Note 8, Note 9, A21s гуфта будам, бачаҳо, дар компютера. Ина A21s, ина A21s нархиш 1400 сомон, 64 гай, батареш 4, батареш 5000, оперативкаш 4. Ира як ҷурам ай Москва овардагай, номи ҷурам Шарифай, Шариф. Ина, бачаҳо, ина тамошо кунед. Лайкҳоро, бачаҳо, бизанед. На, бачаам, лайка бизохи, чо мекунӣ охи? Лайка бизохи, лайкҳоро фуромӯш накунед. Ина, бачаҳо, 71 гуфта дар компютера. 71 нархаш 2000 сомон. Э, бача, и арзонира би, дигар чӣ тон мехӯра? Арзон, арзон гуфтесам, бачаҳо, биен. Шумо телефонро биёрем, бесумам боша, мақсад камакаки қарз наметем. Кадом сумам надошта боша, қарз наметем. Ина, бачаҳо, лайкҳоро бизанед, лайкҳоро фуромӯш накунем, бачаҳо. iPhone 11, 12, 10 X, 12, 13, ҳама модел телефонҳо ҳастанд, бачаҳо. Redmi 11 Lite, ина Redmi 11 Lite нархи 3200 сомон, оперативкаи 8, бачаҳо. 11 Lite ана мира меган. Кадоми намедона, ина бия, Redmi 11 Lite гуфта буданд, 11 Lite. Не, A8 Plus айда компютер назадан. A8 Plus нархаш 1300 сомон. Ина Oppo гуфта будам, бачаҳо, Oppo. Ина Oppo нархаш 2300 сомон, 128 ГБ. 128 ба 6, оперативка 8. Ина Redmi Note 9, Note 8, A10, A11, G4, G3, A3, A5. Ҳамаи модели телефон ҳаста. Ина Note 8 Pro гуфта буданд комментарияда. Note 8 Pro нархаш 1800 сомон. Наиш Redmi Note 8, нархаш 1400 сомон. 128 гаша. Ина ACS гуфта будам, бачо, ина ACS нархаш 1100 сомон. ACS намира меган. А 40, а 50, а 30, а 10, ҳамаи модел ҳаста. Шумо фақат лайкҳоро бизанем, бачо, лайка фаромӯш накунем, бизанем лайка, бача. Дастгирӣ ай шумо пешрави айму. Ина, бачо, а 51 гуфта будам, а 51 нархиш 1800 сомон. Састаниш зура, а 51 намира меган. Ҳамаш документалия. Номеро 907 89 18 18, шаҳри Бохтар, вилояти Хатлон, доставка бесплатно. Ина, бачаҳо, фақат тамошо кунед. Бози охири бозора, бачаҳо. Ина S20 F, айнаиш S20, S21 Plus ша дорем, S20 F ша дорем, S21 Plus, ина iPhone 11, ҳамаи модел ҳаста, бачаҳо. Подписаться, лайка фаромӯш накунед. Дар паноҳи Худо бошем.